Дар деҳаи Гулдараи ҷамоати Мералӣ Маҳмадалии ноҳияи Восеъ ду бародарони маъюб дар шароити бениҳоят душвор зиндагӣ мекунанд. Қараев Ҷӯрабек ҳамагӣ 39 сол дорад. Ӯ дар овони 29-солагӣ аз пои раво маҳрум гашта, ҳаёти фақиронааш якбора вазнинтар шуд. Қараев Ҷӯрабек. Чанд сола? 39. Кай, аз кай боз бемор ҳастед? Соли 2010. Чӣ сабаб шуд, ки шумо бемор шудед? Сабаба ки ҳисоби намедонам, асаба шудам, хеле инвалид шудем, инвалид шудем хеле дига. Беморхона рафта будед? Диагноз чӣ гуфтанд дар беморхона? Шикия намедон диагноз, ура асоша набуровардам. Ҳозир дар хонатон ки кор мекунад? Ҳеҷ ка кор намекунад, коргар надорем. Як пенсия нигоҳ аст, аз 80 сум мешавад, худаш орд 300 зиёда. Ба кӣ дастгирӣ мекунад? Дастгирӣ ҳеҷ кардам, хӯрдаистам пенсияра, ки мекунад дар соли замон. Бачам аз синфи як мехонад, мисол як рафт. Либосу чизи мактабӣ ки мехӯрад? Хай, либосош қачи мерам, либоси худ надорам. Хурду хӯрок мерасона 180 сум? Чӣ мераса 180 сум? Ба чӣ мехӯред шумо? Хай, чӣ мекунам, 180 сум худаш орд худш аз 300 шудаги, чӯ мераса? Муроҷиат кардем. Шудан шумо чӣ кор мекардед? Ҳеҷ. Бекор будед то маъюб? Бекор. То бемор шудан маъюб. Не, хай, ки кор мекунем, хай, кори хеле чи не, вазми наметавон. Пеш ай оила шиданам маъюб будем, мегаштем, инвалид будем. Пеш аз оиладор шудан? Маъюб будем. Баъд яке хеле ғалтидем, шикаста ғалтидем. Ҳамсари Ҷӯрабек ба ҳамаи сангиниҳои ҳаёт тоб оварда, шавҳарашро баробари ду кӯдаки хурдсолаш нигоҳубӣ мекунад. Мавҷуда мехоҳад фарзандаш бо шиками сер ва либоси дуруст ба мактаб равад, аммо 280 сомонӣ нафақаи ҳар моҳаи шавҳараш барои харидани як халта орд ва як литр равған мерасаду халос. Қаюмова Мавҷуда, ҳамсари ҳамин кас, маъюб, инвалиди якум гурӯҳ аст. Не ки ягон шароит надорад, апаҷон. Мо ина 10 сол зиндагӣ мекунем, 10 сол ина якум чишидагие, ки ба ҷош мехеза. Хай, камкам ҳами авлиёда камкам боду ҳаво мебурояд, дигар хеле ягон чи када наметавонад. Ёрдам, ягон чи хеле одами ёрдамкун надорем. Фақат ҳами пенсия мира мегирем, рӯз мегзаронем. Як рӯзе мешава, ягон чи хӯрданӣ надорем, нон, об, чой, ҳамин чизоро мехӯрем. Ду фарзанд дорам, хона надорем. Ҷое шуд, ки ҳами дар ҳамин хона ду кас зиндагӣ мекардем, соз намегирифтанд кӯдакомон. Хай, калоно чӣ мекард? Хона надорем. Ҳами хона хуср хуштоман, нами ҳама кафидагир, айтор сармон об мечика, ягон чи шароит надорем. Хоҳиш мекунем, ки аз шумо, ки ягон чи ёрдам, ки ҳамин инвалида ягон коргар надорем, ягон чи нест дар хонаи мо. Бачам синфи якум мехонад, ба либосҳои хонагӣ меравад, ки хай, оянда бихона, ягон чи чӣ шавад, ки хай, нигоҳбинмон кунад. Нигоҳбин ки нест дар хонаи мо, ягон чи кӯдакҳои моро ёрдам кунанд. Ягон чи надорем, хӯрданӣ чи нест, хӯрданӣ ягон чи соз нест. Кӯдакҳомон ба либоси хонапӯшӣ мактаб мехонанд. Савоби сартон, хай, ёрдам кунед ҳамин чизомона. Ду фарзанд дорам, ягон чи либосҳои соз нест пӯшиданда. Шавҳарам болои ҷога хоб кагӣ буд, хеле қувваи корӣ ҳаст модар, не ки ами хотири ҳами шавҳар, ки хайгаш намемона, я чи мемона гуфта, берим рома наметавонад, дар ҷога хоб ҷогагӣ. Синф чанд мехонӣ? Синфи як. Калон шавам, духтур мешавам. Барои чӣ духтур мешавӣ? Барое ки атама нигоҳ кунам. Ягон шеър медонӣ? Ягон шеър қироат кун. Кани, чӣ медонӣ? Шеър модар. Кани, гӯ. Гӯянд маро чун зод модар, пистон ба даҳон гирифта омӯхт. Шабҳои бари ёвараи ман бедор нишасту хуфтан омӯхт. Як алфу ду алфу ба забонам алфот нишасту хуфтан омӯхт. Дастам бигирифту ба бо буд, то шеъра рафтан омӯхт. Асаси ман аз сиҳуст, то ҳастам, ҳастам доимаш дӯст. Велик надорам. Мадраса надорам, ҳеҷ ман надорам. Мерам, берам, мебарам, ман рамазон мекунам, мегӯяд ки атайта атайта пошдор мекунад, атай ман кор мекунад, атайта сум намеорад, атай ман сум меорад, хеле мекунад. Қараев Атабек, бародари Ҷӯрабек, низ маъюби гурӯҳи якум мебошад. Атабек 3 сол боз мехкӯби рахти беморӣ гаштааст. Табобатҳои чандин каратаи ин марди аз тақдир шикастхӯрда бенатиҷа буд. Оилаи Атабек калон буда, ӯ соҳиби чор фарзанд аст, ки се нафари онҳо мактабхон мебошанд. Атабек мегӯяд, ки чандин маротиба бо шиками гурусна рӯзро шаб мекарданду интизор мешуданд, кай ягон ҳамсояи хайрхоҳ дари онҳоро мекӯбаду якду бурида нону ягон коса хӯрок ба онҳо хайр кунад. Вақте ки шавҳарам дар Россия буд, фарзандонам аз ҳама чиз серу пур буданд, аммо аз он рӯзе ки Атабек пойбанди аробаи маъюбӣ гаштааст, бо фарзандонам хору зор ва дастнигари дигарон шудем, бо сад дарду алам қисса мекунад ҳамсари Атабек. Ин ду бародар бо вуҷуди маъюб буданашон хонаву дар надоранд. Яке аз онҳо дар хонаи моиндар ва дигаре бо чор фарзандаш иҷоранишин ҳастанд. Ман Қараев Атабек Меңневич, истиқоматкунандаи деҳаи Гилдара, ҷамоати Миралӣ Маҳмадалӣ, ноҳияи Восе. Ҳозираша квартира шиштагиам. 3 солаи маибам, инами ҳол даям. Хай, ҷош мешавад, ки я бурида нонда зорем. Саломатӣ нест, шароит нест, дигар намедонем чӣ кор кунем. Фарзандам ин аз калониш 3 сол шид, 3 сол гузашт. Чӣ сабаб шуд, ки шумо маъюб шудед? Ай Россия ман худ ба худ ғалтидам. Ман коркуни Россия будам. Фарзандам калони синфи шаш мехонад, дуюмаш синфи се мехонад, сеюмаш синфи як мехонад, чорумаш 3.5 сола. Барои ҳамин танқисӣ пӯшока, китоб, дафтар, ручка. Хай, мебинанд, ҳавас мекунанд. Ин тақдир насиба. Бояд агар ба по хестем, бо шукри Худо дар ҳамин хизмат рафтам, хизмат омадам, хушрӯ будам, соз будам. Россия рафтам, Россия омадам, дута бародарма зан додам, худам зан гирифтам. Аки ёрдам дар Тоҷикистон расидеста, шукри Худо. Мумкин ай хиникӣ бошад, мумкин ай ягон чизи дига бошад. Духтуро 12 000 сомон расход кардам, дардма наёфтанд. Ӯ кол дору ҳичи, дозаш ки рафт, бо меғалтӣ. Қонуну қоида қатъӣ бояд чӣ кунанд, табобат кунанд, ки ҳам як результат, як чӣ шавад, натиҷа биёяд. Ай хел боша, ҳичи натиҷа намеёяд. То кай акина қариб як 10 рӯз буд, ки нуни хӯрдан надоштем. Ӯ ҳамсояда мерай, гардан каҷ, ишта мерай, гардан каҷ. Дору парацетамол, цитрамон мехӯрам, ҷош мешавад, ки вообще намеём. Худам ҷош мешавад, 2 сутка, 3 сутка ҳичи намехӯрам. Ин дарди ғамо бо якбора зиёд шидиста. Он нафарое ки маро тамошо кардаистанд, хоҳиш мекунам, ки дастгирӣ кунанд, ёрдам диҳанд. Ман чор фарзанд дорам, сеташ талабай, пӯшока дар корай, дафтар, ручка дар корай, хӯрока дар корай. Худмам агар саломатим соз шавад, бо дар болои саршон як кам дар қоматма баланд мекунам, бо худам ё метумшон. Қарзи падария не, ки ҳозираша шароит надорам. Ман Ҷалолова Сафаргул. Ман мехоҳам, ки ҳамин бачаҳо аз синфи дусолагӣ, сесолагӣ, чорсолагӣ ман ҳамёро калон кардам, дарди саршона надидим. Баъд ина заншон додем, хонадор дардор шудан. Она якташ ду кӯдак дора, иш чор кӯдак дора. Ин ҳами дами охирда ё ғалтидан, ҳам хелӣ шудан. Ина квартира шитагия, надора шароит. Рӯзе мешава, ки ҳафта шуда, ҳами гулакҳои ҳами гишна места. Аюҷа мегӯм, ки хай, биен, агом чӣ барем, бикунем, бихӯрем. Хаяк мешавай, тари ба як таву ба янимта. Ҳами дар хона ду қопча орд набоша, дар хона як 5 литр равған набоша, ӯ шароит нестай. Утари ҳами бачаро ки дастгирӣ кунанд, Худо баракатшон бита, бо Худо овора мета, Худо овора бо мета, ки ҳами чор гӯдак ҳами гардаш каҷ дар ҳар хона нараванд, гардашона каҷ накунанд. Ман ҳамина бачаам ина по парам дар мекуна, қатъи ҳам меоем, наметавонам кор карда. 100 сум пенсия мегирам, 100 сум чӣ мешавад? 100 сум пенсия мегирем, 100 суми дига зиёдш кардиян. Ҳечи намешавад. Як қоб чор, гуфти гапҳо, 250 сумай, 230 сумай. Инами шароит ҳами хела, бачам. Ина шароити моро дидем, хонара ки чӣ хела. Камтар шавҳар мамтари ховай ҷугада. 2.5 сола ҷугада ховай. Дашт пашамо як ҷоя ҳай. Ҳеҷ кас нест дастгирӣ кунад. Ма дастгирӣ кардам дар кора. Маблағ нест бикунем. Наметавонам. Соҳиба нигоҳ кун, надора ҳеҷ кас. Нигоҳ кун. Чор гудака зур меяохе, намешава хӯронда, пӯшонда. Ёрдам кунед намеда. Вақти соз ба тавбат мекард, чӣ мекард, нигоҳбин мекард. Ҳозир дига ҷогагишта наметавона нигоҳ карда. Маблағ нест. Аз шумо хоҳиш мекунем, ҳамин ёрдам дастгирӣ кунем. Умедворем, ки дар моҳи шарифи Рамазон бародарону хоҳарони мусулмон нисбати оилаи ин ду бародари муҳтоҷ, бесарпаноҳ ва зори як бурида нон кӯмаки худро дареғ надошта, ба қадри имкон дасти сахои худро ҷониби онҳо дароз менамоянд.